майдони истиқлоли шаҳри Душанбе. инҷо шаҳраки соли навӣ бунёд шудааст, ки сокинону меҳмонони пойтахтро аз омади соли нав огоҳ мекунад. ин макони зебову дилрабо ба шаҳраки идонаи мардуми Аврупо шабоҳат дорад. дар баробари арчаи соли навӣ, ки 30 метр баландӣ ва 16 метр паҳноӣ дошта, рамзи соли навӣ дониста мешавад. ҳамчунин дарвозаҳои рамзии шаҳраки соли навӣ, фаввораҳо, навиштаҷоти 2024, бозичаҳои калонҳаҷм, хонаи бобои барфӣ, персонажҳои аниматсионӣ аз филмҳои тасвирӣ гузошта шуданд. алишер ҳамроҳ бо хонаводааш аз ноҳияи Ёвон ба тамошои шаҳраки соли навӣ омадааст. Ҳами арчаи соли навӣ ки меён кӯдако ҳамҷо тамошо мекунанд, лаззат мебаранд, хурсанд мешаванд, бо мераванд тамом. инҷо дар баробари ороишоти соли навӣ дуконҳои чӯбӣ ҳам гузошта шудааст, ки ҳар яке ашёи хосе барои муштарӣ пешниҳод мекунад. бозичаҳои соли навӣ, ниқобу либос ва тӯҳфаҳои ширини идона дорад. ҳузури бобои барфӣ дар саҳни арча хушҳолии хурду бузургро бештар мекунад. бобои барфиро мебинанд, бисёр ҳаяҷонзада мешаванд, дар эда мақсад оғӯш мекунанд, падарка интизор мешаванд, ки афсус ки мо яхе вақт падаркамон тамом шудагиай, падаркашон дода наметонем, амиро бисёр ҳам роҳ афтода мешаванд. ҳар меҳмони ин шаҳрак талош мекунад беҳтарин акс бигирад, то аз соли нав хотирае дошта бошад. чунин шароитро аксбардорон фароҳам кардаву аз ин ҳисоб даромад ба даст меоранд. ҳозираш дар камай мақсад бо зиёдтарак меша корон соза арчаи соли навӣ мақсад хеле чиш пешравӣ шудагида. дар тоҷикистон таҷлили иди соли нав аз замони шӯравӣ расм шудааст ва имрӯз ҳам бисёр сокинони кишвар ин ҷашнро чун бахши муҳими ҳаёти хусусиву фарҳангии худ таҷлил мекунанд. шумори онҳое ки соли навро дар хонаҳои худ таҷлил намекунанд ва ин идро моли бегона ба фарҳангу мазҳаби худ медонанд кам нестанд. чунин афрод мавқеи худро дар бораи дину мазҳаб ва бегона будани ин ид дар назди дурбин баён намекунанд ва андеша доранд, ки ин назари онҳо боиси мушкил нашавад. бар асоси барномаи имсолаи мақомот, барои коргарон рӯзи 1 январи соли 2024 истироҳати расмӣ ва то 10 январ таътили зимистонаи хонандагон будааст.